материалш тилоӣ бо ҷо сангои қиматбоҳо бриллиант қати гулкорӣ шидагӣ ёфт. гуфт субҳаналлоҳ, охи ин заминои подшоҳиам, бояд ман инро барам дар дасти подшоҳ таслим кунам. аз назари ислом вақте дар замини подшоҳӣ чизеро шахсе пайдо кард, мебарад месупораш 25% қимати ҳамуро подшоҳ метавонад, 75%ш аз давлат мешавад, аз байтулмол мешавад. хест хонаш омад, сара даҳанша шушт, либосҳои тозаша пӯшид, мехост сафар кунад. як духтараки солиҳа доштаст, як фарзанд доштаст, як духтарак. гуфт падар, дар ин бегаи рӯз азми киҷо дорӣ? гуфт бачаам хеле як кӯзаи тилоӣ ёфтам, барам амира дар дасти подшоҳ гуфтам ҳалолеш кунам амира. ин ба фикрам ки қиматаш бисёр вазбина, хеле боҳои хуб дорад, ҳама 25% гуфта хеле иншоалло зиндагӣ хуб мешавад. меом хона дар айсари нав ремонт мекунам, ҷиҳози тира тайёр мекунам, сафарат метавам. вақте духтар кӯзара дид, гуфт падарҷон, ин ту медони ин садҳо ҳазор қимат дорад. метарсам ки ин подшоҳ баъзе зимондоро золим мешавад, барои ҳамин молу сарват чида несту нобуд накунад. ё рӯз мон бутеака уқа ки ай худо метарси хидматак бифурӯшаш, 75%ша дар роҳи худо хайр кунам, 25таша худмо истифода мебарем. лекин набар ки метарсим дар ягон бало гирифтор ҳегу бачам, ман то ҳолира ба обилаи кафи дасти худам таом хӯрдам, мебарам ҳалолш мекунам, ҳичи бо ки надорам. нахо ман ора 100,000 қимат дошта боша, 75,000 барам бутум шуно олям бо нидавол мебошам. гирифт кӯзаро дар як халта андохт, овард ба шаҳра, пеши подшоҳ доовард. вақте кӯзара монд, подшоҳ заргароро даъват кард, ювелироро нарху навош кардан, гуфтанд ин 1000 динор қимат дорад, 1 миллион. подшоҳ ҳисоб кард, гуфт 1 миллион ки бошад, ин поча кардаро магарам 250,000 динор битем, намешава як бало кунем, амира халос бикунад, ай дастакаш моф бигиремаш. як вазири золими бадбахт доштааст. одатан сарваро рақамои якум ҳамеша дар ҳама асри замон од мешавад, аммо он касофат вазиро гумроҳшо мекунад. аммо фиръавнам бубине, вазираш гумроҳш кард. намрудам агар таърихам бубине, вазираш гумроҳш кардааст. агар вазири солиҳ ва худотарс боша, иншоалло мулк ободон мешавад, маслиҳатҳои худ метавад. лекин агар золим боша, вой ба ҳоли аҳли умма. ин вазири бадбахт мега ки бугӯш ки дастаи кӯзара киҷо кардааст, кӯзаи бедаста дастаи кӯзара бигира биёра, майлиш бугӯирам 250,000 метр, дасташа аввал биёр. ба подшоҳ сахт гирифти мардака ки ту дастаиро киҷо кардӣ, диги дасташа биёр, ман 250,000 динор метр. гуфт ҳазрат, охи вақте ира ман пайдо кардам даста надошт. гуфт чиро тасиён мекунӣ, кӯза бедаста мешуда, одам бедаст намешавад, кӯза бедаста мешуда, ба чӣ хелира мебардона набошад. ҳар қадар бечора зораву илтиҷо кард, ин золим гапша қабул накард. гуфт бихе гум шав ки бо дар зиндон напартонад. баъд ин мушт дар сара зад, хок дар сара. кош ки гапи ҳам духтарак ба мегирифтам, сиёҳ, кош ки ҳам гапи духтарак ба мегирифтам. баъд подшоҳ пешборӣ кард ки духтара чӣ гуфт? гуфт ки духтарам гуфт ки ҳами подшоҳои вақта бисёр золиму хунхоранд, метарсам дар ягон бало гирифторат мекунам. духтарам гуфт ки ҳам кӯзара бар бифурӯш, 75%ша фисабилиллоҳ хайр кунад, 25 дигиаша дига ҳалол мешавад. гуфт духтаритам хеле оқилаҳай? гуфт бале, таълим дидаи хундагиай. подшоҳрам зангир будаст, меганами зангир аспгир дешунаҳай. гуфт духтартам гуфт ки агар донишманду оқила боша, биёя назди ман, биё ҳамроҳаш, на шав биёеву на рӯз, на свора биёеву на пиёда, на шав биёеву на рӯз, на свора биёеву на пиёда. ин бечора дига мотмафуд мон деҳқони бечора омад пеши духтараш гуфт бачаам, ин рум сиёҳ гуфт ки ман худам як аҳмақтарам дар бало гирифтор. порси чӣ воқеа шуд? тари фармон шудааст. мана мефаҳмам ин шав вақте ки шав набошад, рӯз набошад каяк, оё метавонад одам ё на свора биравад, на пиёда? духтар гуфт парво накар. рафтем омадам
همین عین نماز شام یا تکه داشتیم. دختر ایبولای تکه اومد شوخوی تکه را کپیدگی و پوش را گشتیست. درن که کودکا اسپک بازی میکنن در آمدن پیش پوچو السلام علیکم و رحمت الله. پوچو گفت تو کی؟ گفت من دختری نمی بودم. فرمانی تو را اجرا کردم. نه شب اومدم نه روز. هم فقیهات دعوت که یک تش بگه که حاضر روزای این همه سنگسار کنند. دعوت که یک تش بگه که شب شده است همون نه شب و نه روزش نمی ساعته نه سوران نه پیاده در بالای تکه و پای خود رو اومده است.